мы не начинали и не начинаем, у нас дружба хорошая. Вот мы, когда молодые были, у них на свадьбу ездили, они приехали, их же пастухи приехали, наши коровы записку увезли, 3-4 месяца там пастухами были, привезли наши коровы, бараны дали. А сейчас что случилось, я не знаю. Это только Ташиев все знает. Вот местные жители, мы вот таджики, киргизы, сами мы ничего не хотим. У нас дружная жизнь. Они приехали на наши базары, все покупали, увезли. Мы тоже пошли туда, у них покупали все. Курага, узюм, другой. Они пришли здесь, у нас овощи всегда увезли. Вам, им приятно было, и нам приятно было. Как Ташиев появился, сколько лет он там, я не знаю еще. Он как появился, это вот уже третий раз вот трагедия случилась. Вот, посмотрите, пожалуйста, это рука, таджика двери так делает, что ли? Вот, сколько здесь. Вот, посмотрите вот сюда. Где это, дай, пожалуйста. Вот, с таким снарядом они дали вот здесь. Мы здесь собирали, а сколько пол ведро был здесь. Вот мочит, 8 метров, 8 шагов, вот мочит у нас. У них все только мочит был, чтобы закупать наш народ. Да, а это Бог не дал. гарчанде ки ман модари ғамзада бошам ҳам ба сарбаландӣ гуфта метавонам ки ҳамин бачаи ман, ҳамин фарзанди ман дар марзи буни кишвар ҷон додааст дар набард. вақте ки фарзанди ман қати як рафиқаш ҷаъфарзода сай маҳмуд хайриддин дар як кор мекарданд, дар як ҷо хоб буданд. вақте ки хай худшон медонанд кор да мебаромаданд, дар ҳолати коришон дар ҷайби киссашон парчами тоҷикистоно мегардонадастанд. ба ҳамон мақсаде мегардонанд. гуфтаанд ки ба фарзанди ма гуфта сини бача ки вақте ки мабодо дар набард мебироему ягон тамом мебирем шаҳид мешем, ами парчама мебар дар манах мебанданд. агар маълум нашавад гуфта сини рафиқаш худат бандагиро ба ҷо оварди, ман манаи хита мебандам. агар ма овардам, ман розии манаи маро бубанд, барое ки парчами диёр барои ман шараф аст. хай ҳамин хел шуду фарзанди ман ҷон бохт, барои ман фахрай, барое ки бачаи ман ба гардани баланд мурд. бачаи ман дар марзи буни кишвар ҷон дод. бачаи ман бачаи ҳукумат буд, бачаи ватан монд. ба як сарбаландӣ мегӯям ки бачаи ватан монд. соҳиби якта фарзанде дар миллати сухт зиндагӣ мекунам. холас бачаам мардонавор ҷон дод. ман ба сарбаландӣ мегӯям шукр мекунам, шукронаи давр мекунам, шукронаи даврон мекунам, шукронаи тинҷии диёр мекунам. фақат аз худованди мутаол мепурсам ки ҳар як фарзанди мо шуморо, фарзандои моро дар сафи пеши ҷувонмардон нигоҳ бигӯрам. ай ҳукумати вилоят омадам, ай ҳукумати ай шаҳри Кӯлоб омаданд, барои ман ёрдам карданд. вақте ки ҷасади бачаи маро ба хона мо оварданд, пеш ай ҳама ман гуфтам ки аввал ҳукумати ноҳия рафтан дар корай, барое ки ҳар як шаҳр дар дораду дарвоза дорад, рафта бипурсем агар имконият боша. ман гуфтам аммо ман модари ҷигариш илтиҷо мекунам, илтимос мекунам ки барои ман парчами ватандориро битан. баъд бачаи ман гуфта ки дар рӯи ман ягон латтаю латтапора напартоям, фақат ва фақат парчам. ман пурсидам ай ҳукумат, ман раҳмат мекунам ҳукуматдороро ки барои ман ҳамин чиро доданд. ай фарзанди ман боло надонистанд, ҳамун нишон, ҳамун чизе ки фарзанди ман гуфта буд, ҳамун рафиқаш ҳамун хел баста мондай фарзанди маро оварданд. дар ҳақиқат парчам дар болои сари фарзанди ма бастагӣ буд. ҳама васиятҳои фарзанди ма ба ҷо омад. ман соли 2019
ду та бачама як ябора рӯй кардам. Аму даврада раиси ноҳияи мо Акрамзода Парвиз буд. Вақте ки фарзандои ма донишкадара тамом кардани диплом овардан, ма худам ҳарди дипломоро гирифта пеши раиси ноҳия Акрамзода Парвиз рафтам. Гуфтам Парвиз ҷон, ҳамсини соли фарзанди калони мае, ина ҳарду диплом чӣ кор кунем апа? Ма гуфтам ҳарду бачаи мара рӯзи 1 октябр буд. ҳарду бачаи мара аскарӣ мебарем, барое ки як бачаам дар Исфара дар вилояти Суғд мардумони кишвар монӣ мекунанд. Як бачаи ма милисай, ман мехоҳам ки ҳарди ҳамин бачаи ма яъне ки милисада бошанд, боз якҷоя бошанд. Ба ғайри он вақте ки ман ҳарду бача рӯӣ кардам, ма дута бачаи милиса доштам. Якташ дар ноҳияи Ховалин кор мекард, анаи писармай, ами бачаи Фавтидам Шуҳратҷон дар чӣ буд, дар Исфара буд. Боз Парвиза қати Сиёвуш рӯӣ кардам. Фарзанди Калону Файзулло дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Ховалингу, ами бачаи Фавтидам Шуҳрат дар Исфара кор мекард. Лекин ҳозири бачаам дар ноҳияи Спитамин корманди милиса шуда кор мекунад. Парвиз вақте ки ма Парвизи Сиёвуша як ҷо рӯӣ кардаму ма илтиҷо кардам як ҷо хоб бошану як ҷо гардам бачаам, ами уфтои мара ҳукумати ҷумҳурӣ ба ҷо овард. Ма раҳмат мекунам барое ки ма ҳардуша якҷоя хостам. ҳозир ӯ фарзандем ки рафта буд дар бари ин дар муҳоҷирати меҳнатии Парвиз. Шуҳрат ҳамин бачаи ма як 3 солаҳак буд. ҳамин Шуҳрат мемондам ба духтарчаи синфи 2-3-му. ма худам ами штаб кор мерафтам, барое ки ҷангои шаҳрвандӣ мерафт, барое ки ма худам медидам ҳамаи ӯ чизе ки дар бачаҳо буд, аммо чи смала меган хаяка, аммо чизе ки дар даҳани бачаҳои мо мерехтану, чашмошона мекофтану, нохунашон кандагӣ буду, гирифтагӣ буду, ҳамаи ҳамон чиза ма худам дида будам. ҳамон азобои ҳамон гушнагираку ҳамаша ма худам дида будам. барои ҳамин ма фарзандома худам ихтиёри аскарӣ рӯӣ кардам, то ки хизмати модар ватан кунанд. вақте ки мардбача вақте ки мард хизмат кард, баъд мардбача мешавад. ма ҳар як бачара мардбача намегӯм. ин ҳастам ки дар ҳадисҳо омадааст ки Парвардигор пеш айҳама аму сарҳадбонбачае ки шаб ҳамаи мо мардум, яъне ки модарону бародарону хоҳарону тифлакон дар хоби нозем ӯво маро зубуни кишвара нигоҳ мекунанд. Нигоҳ кунем ки чӣ қадар бузурганд. мо дар шаб ҳеҷ вақт берун намебироем. Агар то маҷбур нашам, зиндагӣ моро маҷбур накунем, мо берун намебироем. ӯво берун мебироянд, маро зубуни кишвари моро бонӣ мекунанд. ма гуфтам бачаам гирья накун, ту зани шавҳаре ҳастӣ ки родмарди ватанай. мардонагӣ ҷони худше спор кардаи баҳри ватан. дар ҳаққи оҳое ки мар зубуни кишвар бонӣ мекунанд, ҳамаи аскарбачаҳо, афсарбачаҳо, ҳамаи кормандои ҳифзи ҳуқуқа фақат даст ба дуо мерам. фақат даст ба дуо мерам, шукрона мегӯм ки худовандо дасти кам набинанд. ҳеҷ вақт ранги бачаи ман набошанд, ҳеҷ вақт ғуррамарг набошанд, ҷувонамарг набошанд, дуим сарбаланд бошанд. آمین. خدا قدمتون با سنوات کرد. اون شکست ریخت نبینتون. همین موبام توفیق کرد. کرگیزم دای بخشته به این توجه توفیق دالی. ای می جیلی کاغ رانشه اوبرم SSR سویوزا دروج نجیلی. دوایت بود تجید بودیم دروج نه. دای باخ نام دروج نجی نیت زملی. دای باخ ات دیتن زدروبی. شو به پاسلی ناس انی جیلی ای دروج با ای спокойствие. Аллаху акбар.